Дастгирӣ кунед. Худо хайртонро қабул кунад. Худо дар номаи Апаи Бибисоро ина барои ҷарроҳи почаш метем. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон ва хоҳарони азиз, ба муроҷиати ҳам модар мо омада будем барои ҷарроҳии почаш, ки 23 000 сомон дар кор буд ва мо маблағи дар кора ҷамъ карда натонистем, ки бо ёрии акай Бобоҷон, ки дар каналашон мондам, Бобоҷон 88, ва бо ёрии ҳамин ака мо ҳам маблағи дар кора ҷамъ кардем ва худоро шукр, ози апам аз ҷарроҳӣ баромада, почаш соз, алҳамдулилла. Ва миннатдории модар ва муроҷиати модар ба мардуми хайрхоҳ. Ассалому алайкум, бародарои, даст ба хайр. Ман миннатдории худро ба шумо мерасонам, ки мара хеле дастгирӣ кардем, почаи мара шумо кардем. Шукри худо, ина ман пеш фарзандом мерам. Баъд ҷавоб мешавам, ду модар, ду модари ду кӯдак дорум, шукри худо, алҳамдулилло. Акайҷа ҷавоб метиҳанд, ҷои зистам надорум. Хай, бо имконият боша, дастгирӣ кунед. Худо хайртонро қабул кунад. Худо дар номаи амалтон навишта кунад, Парвардигор. Агар имконият боша, бозам мегӯм, ба хотири Аллоҳ. Бародар ва хоҳарони азиз, ҳамин модар ҷои зист надорад, хонаву дар надорад, дар ба дарай. Агар касе тона кӯмак расонда тона, имконият дошта бошад, аз барои худа модара кӯмак кунад, иншоаллоҳ, ки аҷру подоша мебинад. Боқӣ паноҳи худо, худо нигаҳбон. Бародарои азиз, бародарои даст ба хайр, группаи дасти хайр, ина имрӯз мо ба апаи Бибисоро бо дастгирии мардуми хайрхоҳ ина мақсад общий қати пули Фирдавсҷон додармон мақсад 23 000 сомон шид барои ҷарроҳи апаи Бибисоро, ина барои ҷарроҳи почаш метем. Миннатдории апаи Бибисоро ба мардуми хайрхоҳ. Раҳмати худо, худо хайртонро қабул кунад, дар номаи амалтон навишта кунад. Раҳмати худо, ки мара дастгирӣ кардем, пеш фарзандон ба сари паноҳ мерам. Амин, Аллоҳ.